ассалому алайкум бинандаҳои азизи телевизиони вилояти Суғд. манзури шумо барномаи навбатии Тоҷикистон ватани азизи ман аст. ин навбат гурӯҳи эҷодӣ дар шаҳри Бӯстон қарор дорем. баробари дигар шаҳру навоҳии вилояти Суғд аз шаҳри Бӯстон дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман зиёда аз 105 нафар аз рӯи 5 номинатсия имсол иштирок карданд. дар даври шаҳрии ин озмуни бонуфуз аз миёни 105 нафар иштирокдорон 48 нафар ба даври вилоятӣ роҳхат гирифтанд. озмуни ҷумҳуривии Тоҷикистон ватани азизи ман соли ҳафтум аст ки зери таваҷҷӯҳ ва сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади муаррифии фарҳанги волои халқи тоҷик, эҳёи санъати миллӣ, арҷгузорӣ ба санъату ҳунари аҷдодӣ, баландбардоштани сатҳи касбии санъати мусиқӣ баргузор мешавад. ногуфта намонад ки бо дастури бевоситаи пешвои миллат имсол ҳаҷми маблағи мукофот барои ғолибони озмун 2 баробар зиёд гардид ки ин иқдоми наҷиб барои ҷалби теъдоди зиёди иштирокчиён дар озмун гардид. имсол дар шаҳри Бӯстон низ дар озмун иштирокчиён хеле зиёд буданд. нисбат ба солҳои пешин теъдоди онҳо довталабон хеле ҳам зиёд номнавис гардиданд ва ҳар яке бо маҳорати баланд, бо истеъдоди хуби сарояндагиву навозандагӣ, ҳунари мусавварӣ, дизайнерӣ ва интихоби беҳтарин намунаҳои оҳангу суруд ширкат варзиданд. бояд тазаккур дод ки мувофиқи тағйироти имсола дар озмун жанри академии номинатсияи навозандагӣ ба 2 қисм ҷудо карда шуд ва ана ҳамин иқдоми мазкур ба довталабон имкон дод ки ҳунару истеъдоди худро дар навозиши созҳои миллӣ ва созҳои аврупоӣ нишон диҳанд. ҳамзамон ҳамаи иштирокчиёни озмун тибқи талаботҳои низомномаи озмун иштирок намуданд. асарҳои тозаэҷоди оҳангсозон, бастакорон, рассомон, дизайнерон ва асарҳо аз осори беҳтарин мусиқии классикӣ, беҳтарин мусаввараҳои санъати тозаэҷодро тасвир намуда пешниҳоди ҳакамон гардониданд. Элизира Сабурова, яке аз иштирокчии озмун, аз рӯи номинатсияи сарояндагӣ жанри академӣ мебошад. ман дар озмуни шаҳрӣ асари Уфари Оромиҷонро сароида сазовори ҷои дуюм гаштам. дар озмуни вилоятӣ бо асари Фурӯғи Савти Муҳайяр сазовори ҷои сеюм гаштам ва ҳоло мехоҳам дар озмуни ҷумҳуриявӣ ҷои намоёнро сазовор гардам. аллакай мо ҳамроҳии устодонам Амонбоева Насиба ва Абдураҳмон Сатторов интихоби суруд карда бо он машғули тайёрӣ дида истодаем. Vicgani
ба машҳура орифова озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман имкон дод ки ҳунари худро аз рӯи номинатсияи дизайн ва ороиши графикӣ намоиш диҳад. дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман иштирок намуда дар даври шаҳрӣ дар номинатсияи жанри дизайни графика ҷои аввалро сазовор гардидам. номи ин асар файзи истиқлол буд. ин соат мебошад дар мебелни тахта омода шуда, дар ин бо мехҳо ва риштаҳои ранга оро дода шудааст. боз дар инҷо офтоб барои вай, боз инҷо пахта, ин сабзаҳо барои ваҳои рангаҳои барги пахтаи шукуфонда, амин истеҳсоли Тоҷикистон буданашро, арзишҳои миллии Тоҷикистонро муайян намуда. дар чанд вақт омода кардитин асартон? ин асар дар 2 ҳафта омода мешавад. аз чиҳо истифода бурдага ҳастед? аз мебелни тахта, мехчаҳои хурд, риштаҳои ранга. ин асари дуюми ман мебошад ки дар даври вилоятӣ ҷои дуюмро сазовор гардидам. дар инҷо офтоб, парчам, рамзи чакан, рамзи миллӣ мебошад ва бо ҳамин шукуфонда. номи ин дурахши ҳунар, номи ин асар дурахши ҳунар мебошад. ман ин ҳунарро аз шабакаи интернет як намуд дида, дигараш бо нақшу нигорҳои миллии худамон ворид карда 18 талаба дорам. ба даври ҷумҳуриявӣ як асари навро интихоб карда, ҳоло нотамом мебошад. дар оянда нақша дорам ки боз фаъолияти кориро васеътар намуда барои шогирдони зиёдтар омӯзонам. боиси хушнудист ки мана имсол, яъне дар соли 2025 низ зиёда аз 110 нафар иштирокчиён дар озмуни имсола ширкат варзиданд ва имрӯз аллакай беҳтаринҳо интихоб гардида ба даври ниҳоии озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи манро хат гирифтанд. бинобар ҳамин ҳам ман аз номи кулли кормандони соҳаи фарҳанг дар минбаъда дар иштирок дар даври ниҳоии озмун барои ғолибони озмун барор мехоҳам, муваффақият мехоҳам. бигзор дар оянда низ боз ҳам анамин санъати миллии моро боз ҳам боло бардоранд ва барои тарғибу ташвиқ намудани фарҳанги миллии асили тоҷик онҳо саҳмгузор бошанд. ва албатта дар навбати худ мехоҳам миннатдории хешро пеш аз ҳама ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расонида бошам ки барои мо аҳли кормандони соҳаи фарҳанг чунин як муассисаи фарҳангиро ки мактаби санъати ба номи Шодмон Алифов аст, пурра аз навсозӣ карда бо як тарҳу усули замонавӣ ба мо иҳдо кардан, мавриди истифода қарор дода шуд. албатта мо аз ин хеле ҳам хурсанд ҳастем ва албатта дар кору фаъолияти худ боз ҳам фаъолиятро дучанд мекунем, ҷаҳду талош мекунем ки фарҳанги миллии мо боз ҳам рушд кунад, пешрафта гардад ва бори дигар мо барои ҷаҳониён тавониста бошем ки фарҳанги худро маърифӣ кунем. به روی تو خورشیدی جهان سوز مباد، هم به تو چراغ عالم افروز مباد. با وصل تو که از شمن بدآموز مباد، روزی که تو را نبینم آن روز مباد. با وصل تو که از شمن بدآموز مباد، روزی که تو را نبینم آن روز مباد. من با همین سرود در دوری شهری تاجیکستان وطن زیمان اشتراک کرده جای یکم را اشغال نمودم. از جانب حکمان خیلی بهای بلند دادن که با این استعداد، یعنی که تنها سرای دید، همین قدر زیبا سرای دید، آوازی زنده به دوری ولایتی را خواهد گرفتم. به دوری ولایتی تاجیکستان وطن زیمان
با سرودی نمی رفتی تو از یادم برآمد کرده سزاواری جای دوم گشتم. قریب نیمی جهان دیدم، روخ پیر و جوان دیدم. قریب نیمی جهان دیدم، روخ پیر و جوان دیدم. گلابی روان دیدم، جمالی دلبران دیدم. گلابی روان دیدم، جمالی دلبران دیدم. ولی ملک آبادم، نمی رفتی تو از یادم. با هر جا فخر می کردم که من از شرقی آزادم. با هر جا فخر می کردم که من از شرقی آزادم. برای اشتراک فعالانه داوطلبان در آزمون امساله از جانب رهبریت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر بوستان و بخش فرهنگ شهر تمام شرایط‌های کاری و ایجادی و مشق آماده کرده شده بود. نتیجه آن بود که دستپروران این بارگاه به موفقیت‌ها نائل گردیدند. مؤسسه ما از 5 شعبه عبارت بوده: شعبه رسامی، شعبه هنرهای مردمی، شعبه سرایندگی، شعبه سازهای ملی و شعبه سازهای اروپایی می باشد که 35 نفر آموزگاران پرتجربه کار و فعالیت برده و زیاد 500 نفر خواننده در بر میگیرد. مؤسسه ما در آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من هر سال جایهای نمایان از دور نهایی سزاوار میگردند. من امسال ما تصمیم گرفتیم که آموزگارای جوان و خوانندگانی که بالایقت هستند 5 نفر به جمهوری راحت گرفتند. شکرگزاری از آن میکنیم که با اقدام های پیشوای معظم ملت این آزمون فعالیت دارد. من طول 7 سال فعالیت دارد. ما با کل آموزگاران و خوانندگان مؤسسه تعلیمی مکتب سنجشد مؤلفی را و جناب عالی پیشوای معظم ملت میرسانیم که این شات ما زیبا گردیده است، با مجهز گردانده شده است که تمام شرایط ها هست که ما کلی خوانندگان نوسان را جلب نموده فعالیت کسبی خود را به پیش میبریم تا اینکه فرهنگ در جامعه فرهنگ بسیارتر نوازنده ها، سراینده ها، رسام ها به کار فعالیت آماده باشند. طول این سالهایی که آزمون برگزار می‌گردد شما همچون اعضای حکمان آزمون اشتراک کردید. هدف و مقصد آزمونی که پیشوای معظم ملت به پیش گذاشته بودند و سرپرستی آن را به واسطه خودشان به دوش دارند رسیده توانست. این آزمون چگونه گذشته ایستاده است و چی داده ایستاده است؟ البته طول 4 سال می باشد که من همچون حکمان ولایتی می باشم. هدف و مقصد این آزمون دریافت نمودن چهره‌های نو، استعدادهای نو می باشد که در 4 سال آخر ما مشاهده می رسد که نورسان متخصصان جوان بسیارتر جلب شده ایستاده است. من فکر میکنم که با مورد می باشد این آزمون که من امسال با 1 برابر زیاد شد مبلغشان، هم روح بلند میکند آموزگاران و هنرمندان رو که و این آزمون با اثرهای نو ایجاد کنند.
рассомҳои нав, коллексияҳои нав тақдим кунанд, ки мо барои пешравии Тоҷикистон ин бисёр муҳим мебошад. нозанин сатторова дар номинатсияи сарояндагии жанри анъанавӣ иштирокчии фаъоли озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман буд. من در آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من اشتراک کرده در دور شهری آزمون جای اول را اشغال نموده و در دور ولایتی آزمون جای دوم را اشغال نمودم و من میخواهم در نهایی در آزمون اشتراک کرده جای اول را اشغال نموده نامبرداری پدر و مادرم و نامبرداری تاجیکستانی عزیزم شوم. соли равон аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мактаби санъати шаҳри Бӯстон пас аз таъмири пурраи хушсифат ба истифода дода шуд, ки ин сифати фаъолият ва муҳити эҷодии ҳам кормандон ва ҳам хонандагони ин макони санъату фарҳангро боло бардошт. боиси ифтихор ва сарфарозии мо аҳли кормандони соҳаи фарҳанг аст, ки соли 2025 мактаби санъати ба номи Шодмон Алифови шаҳри Бӯстон пурра бо як тарҳу усули замонавӣ аз навсозӣ ва бо таъмири куллӣ гузаронида шуда 13 июли соли 2005 бо иштироки бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди истифода қарор дода шуд. Ва имрӯз мо дида истодаем, ки таваҷҷӯҳ ба соҳаи фарҳанг барои рушди анамин соҳа бевосита аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷониби пешвои муаззим миллат хеле ҳам чашмрас аст ва ҷавобан ба чунин ғамхориҳо, ба чунин дастгириҳо мо аҳли кормандони соҳа кӯшиш барон карда истодаем, ки ана ҳамин озмунҳое, ки бо амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар тамоми қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронида мешавад, бо як масъулияти баланд онро иҷро карда истодаем ва албатта мин баъда низ дар озмунҳое, ки баргузор мешавад, албатта мо кӯшиш мекунем, ки насли наврасро, ҷавононро барои омӯзиши санъати миллии тоҷик боз ҳам тарбия намоем ва албатта ана ҳамин мактабе, ки имрӯз мо шумо дар ин ҷо қарор дорем, як заминаи мусоид фароҳам меорад, ки дар оянда барои тарбия намудани мутахассисони баландпоя дар соҳаи санъати миллӣ, ҳамзамон барои ҷалб намудани наврасону ҷавонон ба фарҳанги миллии тоҷик ва бори дигар тарғибу ташвиқ намудани санъати ниёгони хеш албатта мусоидат хоҳад кард. аллакай имрӯз хоҳишмандон, яъне таълим тарбият гирандагон ба ин мактаб хеле зиёд шуданд, номнавӣ шуда истоданд ва албатта гумон мекунем, ки шурӯъ аз моҳи сентябр хонандагони мо теъдодашон хеле ҳам боз зиёд мешавад ва дар оянда барои иштирок дар озмуни ҷумҳуриявии Тоҷикистон ватани азизи ман онҳо ширкат меаварзанд. Он маҳорат, он малака ва он истеъдоде, ки дар санъати халқи тоҷик онҳо доранд, онҳоро боз ҳам пешкаши ҳозирин мегардонанд.
ансамбли навои бӯстон имсол дар озмуни тоҷикистон ватани азизи ман иштирок кард ва аҳли гурӯҳ навои дилнавозро дар даври вилоятӣ ба аъзоини ҳакамон пешкаш намуданд ва сазовори ҷои сеюм гардиданд. ансамбли бӯстон соли 2015 моҳи июл ташкил шудааст. аз 7 сароянда ва 10 навозанда иборат аст. ансамбли бӯстон дар чорабиниҳои шаҳри ноҳиявию вилоятӣ иштирок намуда мана ҳамасола бо ибтикори ҷаноби оли пешвои миллат дар тоҷикистони азизи мо озмуни тоҷикистон ватани азизи ман шуда истодааст. ин ҳам бошад ҷалб намудани истеъдодҳои нав. кормандони ансамбли навои бӯстон дар ин озмун фаъолона иштирок намуда дар даври шаҳрӣ ҷои аввал, дар даври вилоятӣ ҷои савумро ишғол кардааст. айни ҳол мо ба даври ҷумҳуривӣ омода дида истодаем. умедворам ки дар даври ҷумҳуривӣ ҷои намоёнро сазовор хоҳем гашт. баргузор намудани озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман таи 7 сол рӯи саҳна чеҳраҳои наву боистеъдодро муаррифӣ кард. дар номинатсияи сарояндагии жанри анъанавӣ Камол Хоҷаев ғолиби даври вилоятӣ гашт ва имрӯз ҳамроҳи устодаш ба даври ниҳоии озмун тайёрии ҷиддӣ мебинад. бори аввал дар озмуни ҷумҳуриявии тоҷикистон ватани азизи ман иштирок карда истодам. дар даври шаҳрӣ ҷои дуюмро гирифтам. суруди қӯшчинор, ғазали То'рал, оҳанги Ҳоҷи Абдулазиз. ман ҳамроҳи устодам ин сурудро омода кардам дар озмун ва ҳоло мехоҳам ки як порча барои шумо сароям. бояд қайд кард ки соли равон теъдоди иштирокчиёни озмун ба 105 нафар расида 48 нафар дар даври вилоятӣ иштирок намуданд. дар натиҷа 9 нафар барои иштирок дар даври ниҳоии озмун рохат гирифтанд. لبی کی جان بخشد آخرش سر داده کنیم میشی
غمی برازی دلم هوای خدی دلارا روی زیبارای دای امروز غالبان دوری ولایتی آزمون از شهر بوستان برای اشتراک در دور نهایی آزمون جمهوری تاجیکستان وطن عزیز من همراه استادان خیش مشق دارند. بیننده های عزیز، ما برای غالبان دوری ولایتی آزمون در دور جمهوری برار می‌خواهیم و چون همیشگی طریق برنامه نوبتی تاجیکستان وطن عزیز من از دستاوردهای این غالبان برای شما معلومات خواهیم داد. باقی تا برنامه‌های آینده صحتمند و سربلند باشید.